салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Elon TV. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва эни Гарадог, як комнатаи квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр, як комнатаи квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунем. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, як комнатаи квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора, 3 комнатаи квартира дар 4 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 173 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, 3 дархона, 3 сотиқ замин, нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти миёна дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар Шарора, 2 дархона, 3 сотиқ замин, нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти миёнаи хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. чӣ гунае ки мебинед, гирди хона маҳкам карда шудааст. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвон, 2 комнатаи квартира дар 3 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, Оптови, 2 комнатаи квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем.